Ассалому алайкум, тамошобинони муҳтарам. Муддати чанд ба мо чанд аз тамошобинон саволе пешниҳод карданд, ки барои чӣ тибқи талаботи қонунгузории граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки суд ҳалнома мебарорад ва тибқи он мо бояд интизор шавем, ки баъд аз 30 рӯз ҳалнома ба қувваи қонунӣ медорад. Вале дар мавридҳои мо бошад ба иҷроиши ҳалнома яку як бора гузаштанд ва гӯё онҳоро маҷбур месозанд, ки ҳамин ҳалномаро иҷро кунанд. То ҳол онҳо интизор гӯё меистоданд, ки кай муддати 30 рӯза мегузарад, ягон амале пешниҳод кунанд, ё ин ки ягон шикояте пешниҳод кунанд, ягон амали дигарро бароҳмонанд. барои ҳамин зарур донистем, ки дар бораи иҷрои ҳалномаҳо, дар бораи муҳлатҳои иҷрои ҳалномаҳои суди гражданӣ дар ин барнома ҳам як маълумоте пешниҳод кунем. инак дар кодекси мурофиави граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаҳои 214-215 оварда шудааст дар бораи иҷрои ҳалнома ва ҳалномаҳое, ки фавран бояд иҷро карда шаванд. чӣ хеле ки мо медонем, дар ҳақиқат ҳалномаҳои судҳои гражданӣ муҳлати иҷроиши он, муҳлати эътибори ба қувваи қонунӣ даромадани онҳо 30 рӯз аст, яъне ки як моҳ аст. ин барои он дода мешавад, ки тарафҳо ба ҳалномашинос шаванд, агар ягон асосе дошта бошанд ё ки хоҳише дошта бошанд, ба он шикоят пешниҳод кунанд, ё ин ки прокурор агар дар ин барнома дар ин мурофиаҳо иштирок карда бошад, ягон шикоят пешниҳод кунад, эътироз пешниҳод кунад. барои ҳамин қадар муҳлати калон ба тарафҳо дода шудааст. вале дар мавридҳое низ ҳаст, ки муҳлат умуман дода намешавад ва баъди қабули ҳалнома он фавран иҷро карда мешавад. дар моддаи 215 кодекси мурофиаи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст, ки ҳалномаҳои зерин бояд фавран иҷро карда шаванд ва рӯйхати ҳалномаҳо ҳаст, ки ман ҳоло ба шумо пешниҳод мекунам. ин якум ҳалнома оид ба ситонидани алимент. албатта ин барои он равона карда шудааст, ки одаме ки алимент меситонад, барои он даъво пешниҳод мекунад, ки ӯ муҳтоҷи маблағ аст, муҳтоҷи маблағ ё ин ки дигар амволе ҳаст, ки барои нигоҳубини фарзанди ноболиғ равона карда шудааст. ва дар ин маврид қонунгузор интизор намешавад, ки муддати як моҳ гузарад ва баъд пардохти алимент пешниҳод карда шавад. дар ин маврид яъне ки агар ҳалнома оиди ситонидани алимент пайдо карда шавад, ӯ фавран бояд иҷро карда шавад ва ягон муҳлати иҷроиши он то қувваи қонунӣ пайдо кардан дар муддати 30 рӯз пешниҳод карда намешавад. дуюм намуди ҳалномаҳо, ин ҳалномаҳо оиди ситонидани музди меҳнат ба корманд. дар ин ҷо низ манфиати корманде мебошад, ки маҷбур шудааст ба суд оиди ба тариқи судӣ талаб карда гирифтани музди меҳнати худ муроҷиат карда бошад. дар ин маврид низ маълум аст, ки он бояд фавран иҷро карда шавад. сеюм намуди ҳалномаҳо, ин ҳалномаҳо оиди барқарор кардан ба кор ҳаст. шахсе ки ғайриқонунӣ бо вайрон кардани талаботи кодекси меҳнат аз кор озод карда шудааст, ҳуқуқ дорад, ки барои барқарор кардани худ ва барои барқарор кардани худаш ба ҷои кораш, аз он ҷумла барои гирифтани музди меҳнат, барои машғул шудан ба ягон амал ба суд муроҷиат кунад. ва дар ин ҷо низ қонунгузор принсипҳои адолат, принсипҳои инсондӯстӣ, принсипҳои баробариро ба назар гирифта чунин қарор баровардааст, ки чунин ҳалномаҳо низ бояд фавран иҷро карда шаванд. ҳамчунин яке аз намуди дигари ҳалномаҳо, ин ҳалномаҳо оид ба ҷуброни расонидани зарари ҷисмонӣ ё зарар ба саломатӣ. дар ин маврид низ ҳалнома бояд фавран иҷро карда шавад. намуди дигари ҳалномаҳо, ин ҳалнома оид ба ҷуброни зараре, ки вобаста ба фавти саробон расонида шудааст. чӣ хеле ки медонем, саробон яъне ки шахсе ки оиларо сорбонӣ мекунад, онро таъмин мекунад ва дар мавриди фавти саробон бо сабабҳои аз тарафи корфармо ё ки дигар ҳодисаҳо аз байн равад,
саробон нобуд шавад, таъминот нобуд мешавад ва аз ин лиҳоз қонунгузор низ ҳисобидааст, ки чунин ҳалномаҳо бояд фавран иҷро карда шаванд ва ҷуброни зарар бояд фавран пардохт карда шавад. дигараш оид ба бистарикунонии маҷбурии шахси гирифтори бемории сил ва таъини ташхиси ҳатмӣ барои ошкор кардани бемории сил дар муассисаҳои махсуси тиббӣ зидди бемории сил. дар ин ҷо ягон тафсирам ба фикрам зарур нест, чунки сил яке аз касалиҳои гузаронда аст ва бояд ки ҳатман ин ҳалнома қабул карда шавад, татбиқ карда шавад, иҷроиши он ба роҳ монда шавад ва шахс ҳатман бояд ки ба табобат равона карда шавад ё ки аз ташхис гузарад. дар ин ҷо ягон савол ё ин ки зиддият бояд пайдо нашавад. ва охирон намуди ҳалномае ки иҷроиши он бояд ҳатмӣ бошад, иҷроиши он бояд фаврӣ бошад, ин ҳалнома оид ба ҳамроҳ кардани шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба рӯйхати интихобкунандагон, иштирокчиёни райпурсӣ. ин дар он мавридҳои истифода бурда мешавад, ки дар вақти райпурсӣ, дар вақти интихобот шахс гӯё дар рӯйхат нест, шахс аз рӯйхат нобуд мешавад, хат зада мешавад ва дар ин ҷо мантиқан интизор шудан кай ҳалнома ба қувваи қонунӣ дар муддати 30 рӯз медарояду баъд он иҷро шавад, ягон мантиқ ҳам надорад, барое ки ягон райпурсӣ 30 рӯз давом намекунад, интихобот 30 рӯз давом намекунад. маъмулан ин парвандаҳо дар муддати 1 ҳафта, 2 ё 3 рӯз пеш аз худи райпурсӣ ё интихобот ба вуҷуд меоянд, пайдо мешаванд ҳамин хеле даъвоҳо ва ҳатман бояд ки ин ҳалномаҳо фавран иҷро карда шаванд. дар ин маврид гуфта мешавад, ки ҳеҷ гоҳ қонунгузор бо пешниҳоди чунин талабот, ки ин рӯйхате ки ман ба шумо гуфтам, маъни шикоят овардани тарафҳо аз болои ҳалномаро надодааст. ҳалнома метавонад ки фавран иҷро карда шавад, вале муҳлати шикоят овардан ҳатман ба тарафҳо дода мешавад ва тарафҳо метавонанд ки шикоят кунанд аз болои ҳалнома, ҳарчанде ки фавран онро бояд иҷро кунанд. ва дар мавриде ки агар шикояти онҳо дар зинаи кассатсионӣ ё ки дар зинаи назоратӣ қонеъ карда шавад, ҳамин ҳалномае ки қабул карда шуд бекор карда мешавад, вале ҳамон таъмин кардани баргашти иҷрои он иҷоза дода намешавад. мисол, агар дар ҳамин муддате ки шумо дар муддати ҳамин 1 моҳе ки бояд ҳалномаро иҷро мекардед ва ҳалномаро фаврӣ иҷро кардед, вале норизо будед аз фаврӣ иҷро кардани он ва баъдтар шумо дар зинаи кассатсионӣ ё ки назоратӣ ғолиб баромадед, он пардохте ки мисол шумо кардед барои фарзандатон, барои алимент ё ин ки барои таъмин кардан ба ҷои кор, музди меҳнат ба корманд, он баргардонида ба шумо дода намешавад. дар ин бора дар қисми дуюми ҳамин модда оварда шудааст, ки чунин аст: дар ҳолатҳои пешбинӣ намудаи қисми якуми ҳамин модда аз даъвогар дар сурати бекор карда шудани ҳалнома таъмин кардани баргашти иҷрои он талаб карда намешавад. дӯстони азиз, ин буд ҳамон рӯйхати ҳалномаҳое ки бояд фавран иҷро карда шаванд. ва набояд фаромӯш кард, ки фавран иҷро кардани ин ҳалномаҳо ҳуқуқи шуморо барои овардани шикояти кассатсионӣ, шикояти назоратӣ ё ин ки эътироз аз тарафи прокурор, агар прокурор дар ин парвандаҳо иштирок кунад, бекор намекунад. шумо ҳуқуқ доред, ки ҳангоми иҷроиши ҳамин, дар баробари иҷроиши ҳамин ҳалномаҳои фаврӣ, шумо метавонед ки шикояти кассатсионӣ шикоят кунед ва ҳуқуқ ва манфиатҳои худро ба ҳар роҳ ҳимоят кунед. ташаккури зиёд дӯстони гиромӣ, ки дар ин барнома бо мо будед. ман ҷамшед ёров, ҳуқуқшиноси бунёди бузургмеҳр мебошам. аз шумо хоҳиш карда мешавад, ки дар канали мо обуна шавед, лайк монед, ягон комментария, ягон саволе дошта бошед, метавонед пешниҳод кунед, то ин ки ҳарчи бештар ҳамин алгоритмҳои YouTube ин барномаро, ки барои баланд бардоштани сатҳи дониши ҳуқуқӣ
мардуми кишварамон равона карда шудааст васеътар паҳн кунад ба дигарон тавсия диҳад, то ин ки ҳарчи бештар шахсон дар бораи ҳуқуқ ва озодиҳои худ маълумоти бештаре пайдо кунанд. Ташаккури зиёд.